Так, салом алейкум ҳаматонда. У меня для вас потрясающая новость. Хай, и ситуацияро ҳама медонам. Ҳам хел шуда буд, ки на курьерский доставкаи мо, вақте ки бороӣ мекардем, як уҷа як дута бор набуд, уҷа як гала бор буд. Ҳамаи оно оплачивать кардагӣ будан, ай кирта сар карда то пальтову дига дига чи. Просто ҳамун курьер гум шуда буд, ҳами қаборора гирифта, Тоҷикистон рафта буд. Ну, потом ҳозир фаҳмидем, ки ҳамаро тақсим карда да хештаборош, типа подарка борин. Хай, ёфтем, занг зад, бахшиш пурсид. Хай, бахшид мош, бахшид мош, барои ки ҳар як чиз сабаб мешавад. Барои ҳамиқа ҳозир, чӣ бигум, курьери надёжный ёфтагим. Любой ҷо доставкатон мекунад, именно территория Москва, то хонатона ки боша, просто обговаривать мекунем, ба ҳами тамом. Тарафҳои Котельник, Белый дача, дига дига ҷо то пеши хонатона мебара. Конечно же, бо договориться мекунен, ана чанд сум, чӣ хелай. В основном то метрора, иншолло, ки мебара, мерасонад.